дар рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳое паҳн мешаванд, ки дар онҳо дида мешавад, ки дар Ӯзбекистон ҷавононро ба масҷидҳо роҳ намедиҳанд. Яке аз чунин наворҳо аз шаҳри Фарғона дар масҷиди ҷомеаи Оқарик сабт шудааст, ки дар он кормандони милитсия кӯдакони хурдсолро аз толори намози масҷид берун мекунанд. Қонуне, ки дар Ӯзбекистон ноболиғонро аз рафтан ба масҷид маҳдуд мекунад, дар соли 2018 қабул шуда буд. Тибқи он шахсони то 18 сола ҳақ надоранд ба масҷидҳо ворид шаванд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ инчунин видеои дигаре паҳн шудааст, ки дар он як наврас изҳор медорад, ки ӯро ба сабаби ба синни 18 нарасиданаш ба масҷид роҳ надоданд. Hozir tarixiy kirdik, kirgizishmadi. 18 yoshga to'lmagansan deyishdi. Yana qanaqadir qonun chiqdi shekilli. 11-sinf bo'lib turib kira olmasak endi. ҳоло наворҳо нишон медиҳанд, ки дар Ӯзбекистон назорати ҳузури ҷавонони то 18 сола дар масҷидҳо сахттар шудааст. Дар як навори дигар як ҷавони ӯзбекистонӣ низ мегӯяд, ки ба онҳо иҷозати ворид шудан ба масҷид дода намешавад. Mana hali balog'at yoshiga yetmagan bolalarni kirgizmayapti. 18 yoki maktabda o'qiyotgan bolalarni. ба гуфтаи ҳукумати Ӯзбекистон, ҳадафи асосии ин қонун гӯё муҳофизати ҷавонон аз таъсири радикалӣ ва эҳтимолияти таҳдидҳои ифротгароёна мебошад, вале ин амал бо интиқоди ҳуқуқи инсон ва тарафдорони озодиҳои динӣ рӯбарӯ шудааст ва баҳсҳои зиёдеро ба миён овардааст.